Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу бародаро, ако, додаро, хоҳаро, апо, касоне ки моро мешнаванд. Муроҷиати ма ҳамия ки ба ҳамин ҳикматдоро асоб ина ба муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов, ба Рустами Эмомалӣ, ба аму бародари таксиста бонен спокойно жид кунад дар Тоҷикистон орому осуда. Гапи роста гуфтагия бародаро. Хай амира шумо моро бигем ки чико куна ами мардам, чико куна косаи сабр лабрез меган ку безор шидан айҷоншон. Ин ами мо ам хеле нигоҳ кунем ҷа шаб рӯз кор мекунем ба мо не занай не фарзанд. Как брадяга живем гуфти аму гапо. И дакаки хпори хеле мо жид кунем ина хитон бигем. Ина хай майли хай майна не ма бахто не гурӯи 24 не гурӯи 25 не ай 26 не ай 27 ма ягон гурӯ нестам, як шаҳрванди оддӣ ғарибам. Нами ғарибида кор мекунам, харворӣ сагворӣ шава шав рӯза рӯз намегум ебану тижидагӣ кор кестам ки як ноланом биём гудакомда роҳӣ кунам. Ба номи худо мардаки Эмомалӣ, бобо Эмомалӣ Раҳмон бахшиши бисёр хай ами ҳақиқат аму хели ай мардак. Хайна шумо бигем чико куна ҳамун милисота нигоҳ куҷо бурдестан чико кестан. Бача ҳамара кашида бурда суд кестан. Илтимос накунени хели убола ҳикматдоро. И оқибати кор безеб мешава як рӯз не як рӯз хели бад. Ман не мансаб талабам не вазифа талаб, ман ягон чиз дар кор нест. Ҳамун қайкунем ки ҳамун ҳикмати Тоҷикистон ҳамун мардам шумо болои мардам да президентен. Агар мардам набоша кира президентӣ мекунем. Хай нигаҳ ки мардум тасуд накунам милисот охи бе ҳичи. Хай чи он гапи каҷела нагуфтае, гапи рост гуфтае бародар. Илтимос накунени хели боқӣ дар амони худо бошен. Халқи Тоҷикистон на бетараф набошен ки имрӯз уракат пага тара мекунад, рӯзи дига мара ҳамара мегиран ахе чи хеле бифоран ам хеле мекунанд. Дар амонати худо бошен, худованд нигаҳтон бодора. Худо ҳамеша дар пиштпаноҳ инсоф битам мардакои ҳукматдорора инсоф бита худованд.